Салом ба ҳамаи тамошобинон. Мана Нилуфар берунда офтобакда бозӣ кардеста. Шамол ку берун. Вай шумо хунук нахӯрден, ях накарден. Фақат ҳами об бозӣ кунанда. Дастош ях накардай? Точно? Ну хай биненда бо хунук нахӯрен. Оби хунука расидесен бо берун шамол. Лекин офтобаки гарм. Я ҳамсояи мо дуд кардак ҳама ҷоя. Ман нав либос шуштам. Стирка тамом кардан ихтараш. Рости гап дилам намешад берун бироварда офтоб кардан. Бавар ки вай дуда бинен чӣ хел простино ҳастанд барои ҳамин. Нилуфарам хел бозӣ кардестай. Як соат шуд Нилуфар бозӣ кардестай. Ҳаминҷода ман хона ҳама кору бор кардам. Ҳамаша ҷамъ кардам. Ҳозир мехоҳам даромада ҳамон полои хонаи ҳамашам хел оби хунук кати шушта тоза кунам. Баъд тамом баъд берун мерем Нилуфар катим. Ахир ман простиноя бировардам, берунда офтоб кардам. Гуфтам ки хай ин тараф дуди ҳамсоя намеомадагист. Ҳамашам хел офтоб кардам. Вай бо ҳозир либос андохтам машинкада. Ҳамин вай чӣ мегӯянд, стиральни машинка 6 килога ҳаст. Беҳад чӣ хел гӯям, безеб. Хубтараш ки агар ками машинка гирӣ калонтар боша. Айман Тоҷикистонда 8 килога ҳаста. Беҳад нағз. Масалан ман ҳозир як бор простиноя андохтам, шуштак тоза кард. Боз як бор дига ҳозир либосои сафеда алоҳида андохтам. Агар ки ҳамон 8 килогаҳо бошад, калонаш бошад, масалан ҳама ҳамин простиноя меандозӣ, либосои сафед бошад, ҳамаша меандозӣ, як бор ҳамаша шушта масалан тоза мекунад. Аинда намешад. Ва ман намехоҳам ки ҳамин мошинаи ҷомашӯдӣ ҳама либосоям хел андозам ки то ки ҳам хел истанд. И хелда баъд вай безеб мешавад. Ман як бор ҳама хел барабани машинкая пур кардам ки то ки ҳамаша як бор шушта барояд. Лекин афсӯс ки либосои он қадар хушрӯ тоза нашуштак. Хелошам хел чиркин истодан. Бо ман гашта ҳамаша дубора андохтам ки то ки алоҳида ду тақсим карда андохтам ки то ки топ тоза кунад, хушрӯ шаванд. Ана ҳамин хел ҳоли бо курпаву болиштоя мехоҳам шуштан. Як ҳафта чӣ хеле гуфтам, як ҳафта зиёд шуд. Ман машинкая ҳар рӯз қариб ки як бори ду бори мондаистам ки то ки ҳама либосоя шушта тоза кунад. Курпаву болиштоя маҷбур ба фикрам 4 рӯз мешӯям. Як бор болиштоя, як бор як курпая, бо як бор дига як курпая. Инои Нилуфара ҳамаша мешӯм. Хела вай мешад. Хела рӯз мерад. Барои ҳаминаш безеб. Машинка бошад ки ҳамаша як бор андозӣ, ҳамаша шушта тоза карда бирорад тамом. Хонада рости гап нахостам ки офтоб кардан, барои он ки дер қоқ мешад хонада. Инҷода ҳозир як соата офтоби гармда ҷӯшуда қоқ мешад, тез гирифта хона медурорӣ. Он қадар намехоҳам ки либосо кашол истанд берунда. Ҳа Нилуфар шумо омаден? Ин крилсоя ҳозир ман хоная камтар ҷамъ кунам, ягон бо либос бошад, агар стиркада андозам шунам, баъд биромада ҳамин крилсоя мехоҳам руфта шушта тоза карда монамша. Шумо чӣ карден бо крилсои пеши вай хоная, пеш ай вай тарафаша? Унҷоя мехоҳам, унҷо руфтагӣ ҳасту, фақат мехоҳам шушта тоза кунамша. Да ҳозир рафта полоя мешӯем, хонаи аввал ҷамъ мекунем, ба полоя мешӯем, баъд крилсоя тоза мекунем. Инҷоҳоя ҳамаша мехоҳам ҷамъ кардан. Ман иноя инҷода чизои шашлико ҳастанд, ҳамаша. Намедонам, шавҳарам гуфтанд ки ягон рӯз бо шашлик мекунем. Хай ҳамаша ҷамъ карда як тараф мемонам, барое ки хел безеб истодагӣ ҳаст. Инҷа ҳамаша якҷода паряду карда мондан дар кор. Офтобам хел сӯзонд ки як тарафи сарам сӯхт. Да шумо бозӣ карден хелам? Шамол неки. Рафтем тез кунем, соат 1 шуда аллакай. То ман ҳамин хонаҳоя ҳамаша паряду кардам. Мултиваркая ҳамаша шушта тоза кардам. Ман як мултиваркаю плитаву чизоя шуштана сар кунам ки 1 соат 1,5 соат вақт сарф мешавад.
Да. Имрӯз хайрият ки хӯрок кардан дар кор нест. Хӯроки тайёр ҳастаем. Беҳад нағз. Ҳамон чизе ки зиёдӣ кардагӣ ҳаст. Ҳозир чизе ки ҳаст ҳамон хонада ҳавоие тайёр мекунам. Ягон чизи зиёдатӣ намехарам. Хонада ҳоли 3 кило биринҷ ҳаста. Вай замбур. 3 кило биринҷ ҳаста. Ба фикрам то рафтана вай 3 кило биринҷ ҳамаша вай карда наметонем. Да, ҳамаша тамом карда наметонем. Бо як 2 пачка макарон ҳаст, 3 кило биринҷ ҳаст, бо картошкаву пиёзу хел чизош боварӣ дорам ки тамом мешаванд тез. Инош ба фикрам тамом намешавад. Хай ҳамаша вай ҳамон шкафта хушрӯ карда мемонем. Беҳад ҳаво ҳама хел зур ки Тоҷикистон равем, ба фикрам ҳаво ҳамин хел. Мехоҳам тезтарак рафта расем. Мехоҳам ки равем амон алафҳо тамом шудагӣ набошад. Мехоҳам самбусаи алафин тайёр кунем. Сиёҳ алаф тамом нашуда бошад, сиёҳ алаф кунем. Ба фикрам Тоҷикистон мерем, баъд дигар тортпазӣ нест. Баъд фақат ҳамхел чизои тобистон нагӯем. Ҳамхел алафҳою чизо боварӣ дорам ки ҳозир Тоҷикистонда кабутиву помидору бодарингу редискаву ҳамхел чизо бисёр буромадагӣ, чакакати аҷоиб бод. Ҳама каса мо рафтестем, бо як балаши хачар занем. Ҳаво беҳад хушрӯ, барои ҳамин чӣ ба торик. Нилуфар чӣ ба шапкаша напӯшидин? Бина, шапкаша напӯшида, хулиганка. Рафтем, буруин. Оста. Мана Нилуфара бина намешинад, як ҷода қарор шо хоша бина. Ручка мехоҳен? Аз дадаш мебиён, куҷо мерен? Не, дадаш ҷанг мекунад. Ба ҳама ҷои мошинаш мо раст мекашен. Ана дадаш буромадан. Диди? Дадаш буромадан. Аз куҷо мерад? Больше ничего. Дадаш буромадан азе. Набидан Нилуфара моҳош чӣ қадар роз шудиян. Нет, кнопка ничего. Кнопка ничего. Просто ничего налито. Гап занем кани бо ҳама гапоту нагӯем. Кнопка на классный. Не, ака кнопка зер накунен, опасния, я? Нет, опасно ничего. Опасния. Да, опасно ничего. Это кнопка не классная кнопка. Вот, ням. Это наше сиденье. Сиденье дадаш буда. Куҷо рафтестен шумо? Балу. Это Куҷо рафтестен мегӯм? Рулан. Рул. Рул большой. Это наша какая? Ҳеч нагӯшаз, я пеш рул гузашта мешинад, да? Рул? Рул, конечно. Белая машина на рулы. Полулы. Белая машина это какая ниниш. Не, кани не. Вот ниниш. Не коляска дашта, самокат, да, то есть. Самокат Да. ниниш. Летит. Это наша какая? Автобус. Ага. Это что это? Что это? Это машина, это госмыс. Госмыс. Она какая? Это наша папаша Андос. Ага, папаша Андос. Куҷо мегзарен папаша Андос гуфта? Мана азаш папаша Андос. Не, нагзари, накаши бо папаша. Нет, пап. Пойдем. Куда пойдем?
видите.